ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастад бо адрон ваз 21014 ҳастад ки мошини молодежни советский соли барои 6 2005 солае ки бензини холия мегад, газ надорад. абиё моторша 1 ҳафти инжектор мегад, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарина омода бинен. радной краска сафед, 4 блонаи 80% дискаҳои нав, салоншам тоза, мошин мегад нахадо мегад, сирдошна сум дар кура мефурӯшем тоқа вариантҳои сум. қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 19000 сомонӣ бародарон бо савдо ҳал мешавад. ай назди капоти мошин мега омода бинен, бо муомилаи хуб мекунем. ба кадоми шумо ки маъқул аст ваз 21014 марамат номерошон мегафон аст дар поёни видео навистага аст, метавонед тамос гиред. шумо дамагар амхали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира бошад, марамат сурат маълумотро ройкунед. мо дар видеои оянда намехе рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае бо адрон Daewoo Nexia ҳастае ки свети серебристи соли барои 6 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторша 1.6 литри простой гуфтааст, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад нахадуд, 4 дискаҳои престиж, 4 балонаи 60% дорад. мошин мегад нахадо мегад, омада аз пеш бинем мегад, сирош намефурӯша мегад, электропакет ҳамаш кор мегад, нархи мошина мегад 12000 сомонӣ мега арзонтара мешавад. мошин бошад дар ноҳияи 8 қарор дорад. мошин яъне ки бо парогои нав задага аст, нахаду омада бинен мега соҳибош. нархи мошина 12000 сомон, савдош мега дар назди капоти мошин. ба кадом метавон ки маъқул аст, марамат номерошон тисел аст, кор мекунад дар ноҳияи 8. лайкора гузоред ва имконат бошад навора дар ватсапи мотон поделиса кунед. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае бо адрон Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли барои 6 1995 солае ки бензини холия мегад, сӯзишвориш. абиё мотораш 1.8 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин тоза. 4 дискаҳои престиж, 4 покришкаҳои 80% балонош бардорен азиз, салоншам тоза, чихол, электропакет, радной краска, ина мехела бардорен азиз, яъне ки свеча хутон чихел десе намехела, номшон золотисте чихели ҳастае. мошин мегад 100% мегад дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. нархи мошина мегад 36000 сомонӣ мегем, бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки харидори аниқа омада бина мега вариантҳои алишиам ҳастае. ягон мошинаи соз, ягон мошинаи вариантҳои хуб боша мегад пешниҳод кунем. мошин бошад дар шаҳри Душанбе 36000 сомонӣ, номерошо билайн аст, марамат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае бо адрон бояд тайга ҳастае Daewoo Nexia ҳастае ки соли барои 6 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторша 1.6 литри простой гуфтааст, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин нахаду. 1 сола ҳуҷҷат мегад дорад, 4 балонаи 60%, 4 диска, магнитофон, салон, электропакет, мошин мегад нахаду, сирош намефурӯшем бо нархи 12500 сомонӣ, бо савдо ҳам дорад. 12500 сомонӣ мега мошин мега дар пойтахта дуруни шаҳрда мега омода бинем. бардони азиз, номерошон номерои мегафон аст, ба кадом метавон ки маъқул аст, марамат тамос гиред. шумо дам агар ман будам хали мошини фурӯшии хона, замин, квартира бошад, марамат сурат маълумотро рой кунед. мо инамхе рекламада мегузорем. агар шумо мошин хар бошед, дар комментаре нависед ки кадом марка, кадом намудуш, мо албатта ҷудо карда пешкаш мекунем, фақат сабр кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае бо адрон Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи хечбек соли барои 6 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторша 1.6 литри простой гуфтааст, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад нахаду, сайстелиш мегад беҳтарин. радной краска намхали сирхи вишнои олучагӣ ҳастае. хоб 4 балонаи простой дор бардорен азиз ки хоб сирош намефурӯша мегад бо нархи 18000 сомонӣ.
соҳиби мошин гуфтага ки илтимос ради интерес занг назана мегӯяд тоқа сум дар кора мегӯяд барои ин хотир мошина мегӯяд арзонтар фурӯхтем 95 сола мегӯяд 18000 сомонӣ бо ягон сумша мегзананд дар назди капоти мошин. ба телефон мегӯяд савдо накунед, бисёри баъд арзон намешавад, яъне ки камтарак арзон мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе 18000 сомонӣ, номерашон мегафон аст. Марамат тамос гиред тоқа одамони харидор. мошини фурӯшии навбатии сарбаҳадрон бояд таъкидгар сарбаҳадрон аст ки Daewoo Nexia аст ки инаш свети сафеда соли барои шуш 1997 сол мегӯяд соҳибуш. Бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объём мотораш 1.6 литри простой, коробка механика, мошин мегӯяд 100%, тоқа вариантои сум мегӯяд алкура срочно мефурӯшем. мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад, не ки нагуфтиянд чанқа, коробка, мотор мегӯяд ҳамаш 100% мегӯяд, родной краска, 4 баллонаи средний дорад. нархи мошина 10000 сомон мегӯяд соҳибуш, бо ягон сумша арзон мекунем мегӯяд. тоқа вариантои суми холӣ мегӯяд. кадоми харидори аниқай бияд на мошин мегӯяд дар шаҳри ваҳдат мегӯяд омада аз пеш бинанд. ягон сумша мегзарем мегӯяд бисёри баъд 10000 сомон 97 сол. хоб бардоне ки буданд ки ҳам хале Nexia арзон суроғ карданд. ина ба шумо вариантои хуб аст. метавонед ки дар рақамо мегафоншон занг занед, пурра маълумотша гирен. фақат ҳам меҳнатои моро қадрдорӣ кунед. я лайк бепула мехоҳем, падарка кунед, я лайкам хе ҷиқен. агар имконат бошад навбара дар ватсаби мотор силкаша подписа кунед. мошини фурӯшии навбатии сарбаҳадрон ВАЗ 21099 ҳастае ки соли барои шаш 2003 солае ки бензини холия мегӯяд соҳибуш. объём мотораш 1.6 литра, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин родной краскаам хел серебристия, 4 баллонаи 670% дорад. салоншам тоза, мошин хай сайсениш соза. хоб срочно мефурӯшем мегӯяд бо нархи 11000 сомонӣ. бардони азиз, ВАЗ 21099 2003 солае ки 11000 сомонӣ, ягон сумша бо мегзара. рости ка маълумотош хело кам аст. нашуд хадавой ҳуҷҷат ин чизо маълумото нест. барои ҳамин шумо худатон агар конкретна харидор бошед мегиред рафта. нархи мошина мегӯяд 11000 мошин бошад дар шаҳри Душанбе. номерашон мегафон аст. ба кадометон ки маъқул аст марамат тамос гиред. танҳо одамони мехаридагӣ бошад мегӯяд соҳибуш. мошини фурӯшии навбатии сарбаҳадрон Opel Astra F аст ки дар кузови караван соли барои 1995 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад. объём моторш 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин нахаду мошин. то моҳи марта мегӯяд ҳуҷҷат дорад. 4 баллон мегӯяд пачка задагӣ аст. 4 калпак, хоб хадавоишам кардагӣ аст мегӯяд. краскаш мегӯяд тозак, расход надорад ва паталоншам мегӯяд нав кардагӣ аст. чиошам мегӯяд чихол пихол ҳамаш нав. мошин мегӯяд сайсениш беҳтарин мегӯяд. срочно сум дар кора мефурӯшем бо нархи 25000 сомонӣ. бо ягон сумша арзон мекунам. бисёри баъд мебардорам. мошин хай ҳуҷҷат баллон нав, хадавой, салон тоза, краскашам нав мегӯяд бе ягон расход. нархи мошин 25000 сомонӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. не ки бисёри баъд арзон мекунад, ягон каунтаракша арзон мекунад. мошин люкабра родной краска намехеб металлик свет аст. номерошон номерои омобайла бадораз кадомтон махлул бошад марамат срочно тамос гиред. мошини фурӯшии навбатии сарбаҳадрон Daewoo Leganze аст ки соли барои шуш 1998 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём моторш 1.8 литр гуфтааст. коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд нахаду. 4 баллон мегӯяд 90-80% мегӯяд соҳибуш. 4 диска, мотор звер мегӯяд, мотор беҳтари сайсер мегӯяд, расход надорад. салоншам тоза, як дона сурат дошта ки амира пешниҳод кардиянд. мошин мегӯяд обшим нахадо мегӯяд бардони азиз, яъне ки чизе ки соҳибшон гуфтаем мо маълумота ба шумо пешниҳод кардем. нархи мошина мегӯяд 10000 сомонӣ, бо ягон сумша мегзара мегӯяд. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи Масчо. ноҳияи Масчо номерошон мегафон аст. ба кадометон ки маъқуле марамат тамос гиред тоқа харидор бошад, яъне ки суми наличкати. лайкҳои бепула гузоред ва имконат бошад агар навори моро силкаша дар имо ватсаптон подписа кунед. мошини фурӯшии навбатии сарбаҳадрон бояд таъкидгар аст Opel Astra F аст ки дар кузови хеҷбек свети сав соли барои шуш 1997 соли тоза мегӯяд соҳибуш.
хоб бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотора 1.6 литри простой гуфтааст. коробкаш механикае. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин нахаду 4 балонаи 70%, 4 та дискаҳои престиж, хоб салоншам тоза аст, радной краскаи мошин хадавой нахаду мега нашод ҳуҷҷат неки маълумот нестай. тоқа вариантҳои суми холӣ гуфтагааст соҳибшон. нархи мошина мега 28 000 сомонӣ мега бо савдо ҳам мешавад. наличи сум дошта боша мега омада мошина аз пеш бинен бо савдо ҳам мекунем ё ки мошина мегад ҳай када ё ки пеши устутон рафта правека мекунем мега соҳиб бош. мошин дар шаҳри душанбе аст. номерошо номерои авилон аст барадорам. ба кадоми то ки маъқул аст 28 000 сомонӣ савдо мешавад. марамаз срочно тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст барадорам. Mercedes Benz C класс сечка соли бароишаш 1994 соли ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотор 1.8 литр гуфтааст. коробкаш механика. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин 4 та балонаи 80%, 4 та дискаҳои нав, хоб салоншам тоза, электропакет, радной краска, хеле асфалтный свет, люк. мошин мегӯяд нахадо аст. срочно мефишем номероша неки ба фикр номери фазо наметиян. мошин мегӯяд нахадо бардони азиз омада бо аз пеш бинамегӯяд дар пешаш электропакет классика бардони азиз срочно бо нархи 32 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. тоқа вариантҳои сум мега соҳибшон 32 000 сомонӣ мошин бошад дар шаҳри душанбе. ба кадоми то ки маъқул аст на рақамошон дар поёни видео мондагааст. неки нагуфтиян ки объёмни кадагия ё ки ҳамхи прастоя нагуфтиян. барои ҳамин одамони конкретна харидор боша бо ягон сумша мегзаранд. 94 сол 32 000 сомонӣ мошин бошад дар шаҳри душанбе. тоқа одамони харидор мегӯяд ради интерес мегӯяд занг назананд. мошини фурӯшии навбатӣ аст барадорам. ваз 2106 молодёж наста ки намхели света соли бароишаш 1997 сол мега соҳиб бош. хоб бензин газ ҳардаш мегӯяд кор мекунад. объем моторша барадорам 1.8 литр гуфтагааст. мошин мега беҳади бузург кашиш мега зур 1.8 литр мега соҳиб бош. коробка механика мега. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин состоянӣ. краскаш нав, 4 та балонаи пачка, 4 та диска, салоншам тоза ҳай. мошин мегӯяд нахадо мега омада аз пеш бинен. мошин мегӯяд тоза бе ягон расход. срочно мефурӯша мега бо нархи 16 000 сомонӣ мега бо арзонам мешавад мегӯяд. 97 сол як состояни ранги 2002 3 4 ам хеле бадо состояниш беҳтаринай. балон ҳамаш нав, радной краска. мошин бошад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. 16 000 сомонӣ номерошо номерои вавилон аст кор мекунад. ба кадом дӯстоне ки ҳамхали дар кор аст марҳамат метавонед ки пурра маълумотша аз соҳибашон занг зада гирен одамони харидор. ин буд 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.